бо умеде ки шумо ҳамагӣ хубу саломат ҳастед, мо дуруд мегӯем ба ҳар яки шумо тамошобинони барномаҳои ҳамешагии Комент Шоу. барномаи моро аллакай медонед. дар ин барнома мо одатан оид ба ҳаёти шоу-бизнес ва ҳамчунин хабару гузориш ва наворҳои шабакаҳои иҷтимоӣ гуфта гузашта онҳоро ба шумо шарҳ низ медиҳем. бале, ман Неъмат Салимзода масъулияти барномаро бар дӯш дорам ва умедворам ки ба шумо дар ҳар нашри худ чизҳои ҷолибу диданӣ ва фаҳмиданиро пешкаш менамоям. аз шумо хоҳишамон ин аст ки барномаҳои моро то охир тамошо карда дар зери рилсҳои мо ки дар Инстаграм ва Фейсбуки ТВ Танин ва дар зери видеоҳои пурраи барнома дар YouTube канали мо фикру назари худро бинависед. акнун мегузарем ба идомаи барнома. дӯстон, дар оғози ин нашри барнома мо мехоҳем дар бораи моҷарои шикояти сарошпази машҳури турк Бурак Оздемир бар зидди падараш гуфта гузарем. гап сари он ки Бурак Оздемир ҳафтаи қабл нисбат ба падараш бо иттиҳоми қаллобӣ ва сӯистифода аз ном ва номномаи ӯ, яъне бренди тиҷоратиаш ба додгоҳ шикоят карда гуфта буд ки падараш бидуни иҷозат ва огоҳии ӯ шӯъбаи истанбулии ресторанашро фурӯхтааст. вале падари Бурак баъди расонаӣ шудани даъвои писараш ки ӯро ба қаллобӣ ва сӯистифода аз ному тасвираш муттаҳам карда буд, дар гуфтугӯ бо яке аз рӯзномаҳои пурхонандаи Туркия Миллият ба ин вокуниш кард. исмоил Оздемир даъвои писараш дар робита ба фурӯши шӯъбаи ресторане дар Истанбул бидуни огоҳии ӯро нодуруст ва беасос номид. вай писарашро мавриди сарзаниш қарор дода мегӯяд ки ҳамсари собиқаш модари Бурак дар пушти ин шикоят аст. ӯ ҳамсари собиқашро муттаҳам кардааст ки писарашро водор карда то алайҳи падар шикоят кунад. исмоил афзудааст ки дар солҳои гузашта кӯмакҳои молӣ зиёдеро ба Бурак Оздемир ироа кардаву ӯро ҳимоят кардааст то битавонад ба муваффақиятҳое ки мехоҳад даст ёбад. гузориши расонаҳо нишон медиҳад ки даъвои Бурак ва падараш як баҳси хонаводагӣ низ ҳаст. падари Бурак Исмоил Оздемир солҳои пеш аз ҳамсараш, яъне модари Бурак Оздемир ҷудо шуд ва ин гусехтагии равобити хонаводагӣ боиси мавқеъгириҳои зидди падарии ин сарошпази маъруфи турк шуд. исмоил Оздемир таъкид кардааст ки Бурак генҳои модарашро ба мерос гирифтааст. ӯ бо падар душманӣ дорад. ман дар аввал ба ӯ хеле кӯмак кардам ва тарҳи тиҷораташро сарпарастӣ кардам. агар 2 сол қаблро бибинед, дар он ҷо чизе вуҷуд надошт ва Бурак ҳам набуд. ба навиштаи расонаҳо яке аз масъалаҳои дигаре ки сароғози шикояти Бурак алайҳи падараш гардидааст, кӯмакрасонии ӯ ба осебдидагони зилзилаи вайронгари Туркия будааст. падари Бурак мухолифи кӯмакрасонӣ буда ва гуфтааст ки кӯмакрасониҳои Бурак Оздемир танҳо ба хотири таблиғ ва шӯҳратёбӣ аст. падари Бурак низ ошпаз буд ва ин кор як навъ шуғли хонаводагӣ ба ҳисоб меравад. Бурак дар синни ҷавонӣ дар ресторани падараш кор мекард ва ошпазиро дар он ҷо ёд гирифт. вақте дар соли 2011 аввалин бор шӯъбаи ресторани худро боз кард, дар ин кор падар ва хоҳараш ба ӯ аз нигоҳи молӣ ва моддӣ кӯмаки фаровон карданд. Бурак Оздемир дар як муддати кӯтоҳ ба таҳияи хӯрокҳои хушлаззат ва барномаҳои таблиғотӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба як чеҳраи маъруфи сатҳи минтақа ва ҳатто ҷаҳон бадал шуд. силсила ресторанҳои ӯ дар бисёре аз кишварҳои Ховари Миёна ва Осиёи Миёна фаъолият мекунанд. дар Қатар, Имороти Муттаҳидаи Араб, Миср, Қазоқистон, Узбекистон, Тоҷикистон ва ҳатто Покистон ресторанҳои ӯ кор мекунанд ва яке аз корофарони муваффақ ба шумор меравад. дар тозатарин навори инстаграмаш Бурак Оздемир тарҳи нави ресторани тозатаъсисашро дар Истанбул нишон медиҳад.
бурак оздемир ошпаз аст ки аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ва таҳияи ғизо ба маъруфият расид. ӯ бар иловаи доштани ресторан дар шабакаҳои иҷтимоии Instagram ва YouTube низ маъруф аст. ӯ дар саҳифаҳои иҷтимоӣ дар маҷмӯъ 27 миллион боздидкунанда дорад ва ҳамеша наворҳои ошпазиашро нашр мекунад. дар хусуси зиндагии шахсии ӯ маълумот дақиқ нест ва ӯ алоқаи ба ифшои масоили хонаводагӣ надорад. даъвои ӯ бо падараш нахустин мавридест ки нишон медиҳад ӯ бо модараш зиндагӣ мекунад ва солҳо қабл аз падараш ҷудо шудааст. тибқи навиштаҳои рӯзномаҳои туркӣ сарвати умумии бурак оздемир ба беш аз 11 миллион доллар расидааст. як нуқтаи ҷолиб дар тарҷумаи ҳоли бурак оздемир ин аст ки ӯ асолатан курд аст ва гузаштагонаш аз кишвари Сурия ба Туркия ҳиҷрат карданд. тибқи иттилои расонаҳо мурофиаи додгоҳи падару писар қарор аст моҳи сентябри соли равон баргузор гардад. додгоҳ чӣ ҳукм мекунад вақт нишон хоҳад дод, вале имрӯз даъвои падару писари ошпаз дар расонаҳо баҳсҳои доғеро ба вуҷуд оварда аксари мардум шикоят нисбат ба падарро ғайриахлоқӣ унвон кардаанд. дӯстон, бовар дорем ки шумо дар бораи рӯнамоии iPhone 15 ва санаи ба фурӯш баровардани онро донистан мехоҳед. пас ба иттилои шумо мерасонем ки ҳоло овозаҳо дар бораи ин сана гуногун аст, вале ба эҳтимоли зиёд ширкати Apple ният дорад ки iPhone 15-ро дар ҳафтаҳои аввали моҳи сентябр рӯнамоӣ кунад. аз ин рӯ тахмин мезананд ки рӯнамоии ин смартфон 15 сентябр доир шуда, он аллакай баъд аз 20 сентябр дар фурӯш гузошта мешавад. нархи ибтидои iPhone 15 Pro аз 1099 ва iPhone 15 Pro Max аз 1299 доллар оғоз мешавад. дар барномаҳои оянда дар бораи хусусиятҳои фарқкунандаи ин iPhone аз дигарон ба шумо маълумот медиҳем. барои ҳамин барномаи моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ намоед. нишонаи Рустам овозхони ҷавон ба репертуараш тағйирот ворид кард. ӯ бо дархости мухлисонаш таронаи маъруфи сарояндаи эронӣ Муҳсин Ягона «Беҳед қул медиҳам»ро сароид. суруди мазкур давоми 2 ҳафта беш аз 220 000 боздид гирифта, корбарони зиёд онро ба хушнудӣ пазируфтанд. бояд гуфт ки ин суруд дар фазои интернетӣ бениҳоят маъруф буда, онро Муҳсин Ягона 6 сол қабл суруда буд ва то имрӯз бештар аз 187 миллион бинандаро ҷамъ овардааст. охирин маротиба 3 моҳ қабл онро бонуи узбек Шаҳло Аҳмедова суруд ки то имрӯз наздик ба 6 миллион бор тамошо шудааст. Федератсияи Русия ҳунарманди боистеъдоди тоҷик Парвиз Пулодиро барои хизматҳои шоиста дар соҳаи фарҳанг ва ҳунар ба мукофоти олӣ медали «Заслуги в области культуры и искусства» сарфароз гардонид. дар ин бора худи ҳунарманд дар Фейсбук хабар дод. Парвиз Пулодӣ аз зумраи он ҳунармандони ангушшумори тоҷик мебошад ки на дар як, балки дар чанд бахш санъат ва фарҳангу ҳунар маҳорати худро нишон додааст. Парвиз оҳангсози моҳир, овозхони хушсалиқа, актёри бомаҳорат, коргардони хуб буда, ҳамзамон истеъдоди баланди қаламкашию рӯзноманигорӣ низ дорад. вақтҳои охир ин ҳунарманди тоҷик бештар бо киностудияҳои Русия ва дигар давлатҳои ҳамсоя ҳамкорӣ карда дастовардҳои хело назаррасро ба даст овардааст. мо дар барномаи гузаштаамон оид ба филми Барби гуфтем ва ҳоло мебинем ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ гуна ролики кӯтоҳи «Hi Barbie, Hi Ken» маъмул гаштааст. Hi Barbie! Hi Ken! Hi Barbie! Hi Barbie! Hi Barbie! Hi Barbie! Hi Barbie! Hi Barbie! Hi Ken! Hi Ken. бо ин садо беш аз 360 000 рилсҳо сохта шудааст. блогерони ӯзбекистон низ аз ин тренд истифода карда версияи ӯзбекӣ онро сохтанд. дар наворҳо дида мешавад ки онҳо ба куртаҳои миллӣ Барби ӯзбекӣ Зумрадро садо медиҳанд. Hi Zumrad! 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 дӯстон, биёед мо ҳам ҳамин гуна трендро бо номи тоҷикӣ ташкил мекунем ва ман онро оғоз мекунам. ҳей Барно, шумо низ ҳамин гуна карда дар зери рилсатон ҳай Барно нависед. мо дар охир ин видеоҳоро як рилси комил мекунем. кани рафтем. футболи тоҷик ҳам марҳила ба марҳила беҳтар гашта истодааст ва оё медонед ки чанд рӯз қабл нахустнамоиши филми мустанади
фасли навини футбол ки ба муваффақияту дастовардҳои футболи тоҷикистон дар 10 соли охир бахшида шудааст баргузор шуд. Филми ҳуҷҷатӣ бо ташаббуси бошгоҳи футболи Истиқлол ва шабакаи телевизионии варзиш омода шудааст. дар филми фасли навини футбол аз муваффақиятҳои футболи тоҷик дар солҳои ахир ёдовар шудааст. дар он мусоҳибаҳои вижа аз президенти фифа Ҷанни Инфантино, раиси конфедератсияи футболи Осиё Шайх Салмон бин Иброҳим Ал-Халифа, собиқадорони зиёди футболи тоҷик ва дигарон истифода шудааст. ба ҳар яки мо маълум аст ки Зулайхо ва Валиҷон дуэти нави худро бо номи ҳоли дил манзури тамошобинон карданд. дар баробари намоҳанг ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе аз лаҳзаҳои сабт ва эҳсосоти онҳо гуфта шудааст. мо низ бар асоси ин навор фаҳмидем ки дар сюжеи асосии намоҳанг Зулайхову Валиҷон Азизов ошиқи ҳам ҳастанд, вале хонаводаи Валиҷон ӯро ба дигар кас оиладор мекунанд. дар ниҳоят онҳо ҳатто дар 7 неву дар 70-солагӣ ба дидори ҳам мерасанд. вале Зулайхо бар он назар аст ки аз ин дидор дигар чизе аз он лаззат намондааст. беҳтар аст ҷунунӣ дар ҷавонӣ бошад. хубтараш ҳамун лаҳзаҳои ҷавонира, ҳамун лаҳзаҳое ки одам зиндагӣ мехоҳад бикунад, ҳамун лаҳзаҳоро якҷояк то ҳамун пирира баранд. на ин ки дар пирӣ якҷо шаванд ки якдигарша хуб дида наметонанд, шунавида наметонанд. ороиши сарояндагон низ як қисмати дигари ҷолиби ин намоҳанг ба ҳисоб меравад ва худи онҳо аз эҳсоси пирияшон чунин гуфтаанд. ҳама мебинанд мегӯянд ту раҳмати падарат монанд шуди. баъд ифтихорам кардам ки ба падарам монанд шудам. ман боварӣ доштам ки ман бисёр як чӣ мегӯянд ҳамун гуфти бибим ки кампири хушрӯ мешавам. дар ин наворе ки аз рафти сабти ин намоҳанг омода шудааст, Зулайхо мегӯяд ки ин саргузашт то куҷо ба зиндагии ӯ якранг аст. на танҳо дар зиндагии ман, дар зиндагии зиёди аз занҳо фикр мекунам ки монандай ҳамин идея. чунки вақте ман дар саҳифаи инстаграмам мешинам, барои ман ифтихор аст ки бисёр занҳо менависанд ки суханои шумо, клипҳои шумо мара рӯҳбаланд мекунад ки аз ҷон бархезам, аз пушти кору зиндагим шавам. бо ҳамин дӯстони азиз мо расидем ба фарҷоми нашри 27-уми барномаи Коментшо. то ин лаҳза ман Неъмат Салимзода бо шумо будам ва бовар дорем ки нашрҳои гузаштаи моро дар YouTube канали ТВ Танин тамошо карда ба зери Reels ва дигар наворҳои мо дар Instagram ва Facebook шарҳи худро менависед. то барномаҳои баъдӣ хайр.